салом, шумо барномаи ману модарамро тамошо карда истодаед. Барнома аз 3 гурӯҳ иштирокчӣ ва 2 бахш иборат аст. дар ин намоиш мо бо чанд савол посухҳои модаронро бо ҷавобҳои кӯдакон муқоиса мекунем. дӯстони азиз, имрӯз дар барнома Искандар ва модараш. дар гурӯҳи дуюм Усмон бо модараш ва дар гурӯҳи сеюм Анушервону модарҷонаш иштирок мекунанд. акнун биёед мебинем кани кӣ ғолиб мебарояд. шуғли дӯстдоштаи писаратон чӣ аст? шуғли дӯстдоштааш ин бо пластилин сохтани ҳар хел бозичаҳо. бисёртар қаҳрамонои афсонавиро бо ин пластилино месозад. оё писари шумо шух аст? бале, бисёр шух аст. ӯ бештар ба кӣ пайравӣ мекунад? албатта ки ба падараш. писари шумо чиро бад мебинад? сарзаниш кунад, ҷанг кунад, қабул намекунад. аз чӣ метарсад? аз торикӣ бисёр метарсад ва аз гург. писарчаатон чолок аст? бале, ӯ хеле чолок аст. бештар гапдарои кӣ аст? бештар гапдарои падар аст. зиёдтар кӯчаро дӯст медорад ё ин ки дар хона буданро? дар хона буданро. аз ҳама бисёр киро дӯст медорад? ба фикрам манро. модарро. ӯ чӣ орзу дорад? оё медонед? бале, орзу дорад ки космонавт шавад, кайҳонавард шавад. мегӯяд ки ман космонавт мешавам ва ба сайёраи маҳтоб, ба Юпитер парвоз мекунам. шуғли дӯстдоштаи шумо чӣ аст? бо пластилин бозӣ карданро дӯст медорам. оё шумо шух ҳастед? бале, ман шух ҳастам. шумо бештар ба кӣ пайравӣ мекунед? бо падарам монанд шудан мехоҳам. шумо чиро бад мебинед? ман бад мебинам мара ҷанг бикунанд. аз чӣ метарсед? ман метарсам аз гург ва аз торикӣ. оё шумо чолок ҳастед? бале, ман чолок ҳастам. бештар гапдарои кӣ ҳастед? гапи падар ва гапи модар. зиёдтар кӯчаро дӯст медоред ё ин ки дар хона буданро? дар хона буданро дӯст медорам. аз ҳама бисёр киро дӯст медоред? модар. шумо чӣ орзу доред? орзуи ман бишавам космонавт ба Юпитер бипарам. шуғли дӯстдоштаи писаратон чӣ аст? шуғли дӯстдоштаи ӯ ба варзиш машғул будан мебошад. оё писари шумо шух аст? хело писари оромтабиат мебошад. ӯ бештар ба кӣ пайравӣ мекунад? ба падараш. писари шумо чиро бад мебинад? хоб рафтанро. аз чӣ метарсад? аз берун тоқабрӯӣ метарсад ва тоқаам намегардад. хонадаям тоқа истодан метарсад. писарчаатон чолок аст? бале, хело чолок аст. бештар гапдарои кӣ аст? бештар гапдарои падараш. зиёдтар кӯчаро дӯст медорад ё ин ки дар хона буданро? не дар хона буданро. аз ҳама бисёр киро дӯст медорад? бисёртар акунам фикри худаш падарашро. ӯ чӣ орзу дорад? оё медонед? орзу дорад ки дар оянда полис шавад. шуғли дӯстдоштаи шумо чӣ аст? ман бисёртар бозикуниро дӯст медорам. варзиш ку. оё шумо шух ҳастед? ман ором ҳастам. молодец бачам. шумо бештар ба кӣ пайравӣ мекунед? ба падарам мехоҳам маман бошам. шумо чиро бад мебинед? хоб рафтам.
бале. аз чӣ метарсед? бисёртар аз асад. оё шумо чолок ҳастед? ман чолок ҳастам. Шустрӣ. бештар гапдарои кӣ ҳастед? аз модарам. зиёдтар кӯчаро дӯст медоред ё ин ки дар хона буданро? дар хона. аз ҳама бисёр киро дӯст медоред? аз ҳама бисёр падарамро дӯст медорам. шумо чӣ орзу доред? орзу дорам ки мошини пулдор гирам. шуғли дӯстдоштаи писаратон чӣ аст? аслан расмкаширо нағз мебинад. оё писари шумо шух аст? бале шух аст. беҳад шух аст. ӯ бештар ба кӣ пайравӣ мекунад? бештар ба падараш мехоҳад пайравӣ кунад. писари шумо чиро бад мебинад? намедонам чиро бад мебинад. рости гап эҳсос накардам чиро бад мебинад. аз чӣ метарсад? писари ман аз ҳеҷ чиз наметарсад. писарчаатон чолок аст? бале бештар гапдарои кӣ аст? гапдарои падараш. зиёдтар кӯчаро дӯст медорад ё ин ки дар хона буданро? дар хона буданро тамоман нағз намебинад. дар кӯча буданро аз ҳама бисёр киро дӯст медорад? бисёртар ба фикрам падарашро. ӯ чӣ орзу дорад? оё медонед? дар оянда аскар мешавам. шуғли дӯстдоштаи шумо чӣ аст? зиёдтар расмкаширо дӯст медорам. оё шумо шух ҳастед? ман шухам. шумо бештар ба кӣ пайравӣ мекунед? дадам. шумо чиро бад мебинед? ман ҳечро бад намебинам. намедонам чиро бад мебинам. аз чӣ метарсед? ман аз ҳеҷ наметарсам. оё шумо чолок ҳастед? ман хеле чолок ҳастам. бештар гапдарои кӣ ҳастед? аз падарам. зиёдтар кӯчаро дӯст медоред ё ин ки дар хона буданро? дар хона буданро. аз ҳама бисёр киро дӯст медоред? падарамро. шумо чӣ орзу доред? аз карвача шуда мехоҳам. инҷо даври аввали барнома ба анҷом расид. акнун биёед холҳоро муқоиса мекунем. чунончи мебинед, аз рӯи нақша холҳои усмон назар аз Искандар ва Анушервон нисбатан кам аст. инак мо намоишро бо Искандару Анушервон идома медиҳем. биёед мебинем, ки дар санҷиши даври дуюм кӣ ғолиб меояд. шумо кадом фаслро дӯст медоред? ман зимистонро дӯст медорам. кадом меваро бештар дӯст медоред? мевагиҳо, банан ва себ. аз сабзавотҳо чӣ? аз сабзавотҳо сабзӣ. оё шумо қаҳролудед? ман карҳолуд нестам. ранги дӯстдоштаи шумо? сурх ва сиёҳро дӯст медорам. кадом намуди тӯҳфаро дӯст медоред? ман дӯст медорам тӯҳфаи бозича ва ширинӣ. агар ба шумо китоб ва телефонро пешниҳод кунанд, кадомашро интихоб мекунед? китоб мегирам. барои чӣ? барои ки телефон зарар дорад барои чишмо. барои шумо модаратон китоб мехонад? бале, мехонад. чанд афсона медонед? сета. ҳайвонҳоро дӯст медоред? бале. кадомашро? ман гурбачаҳо хеле дӯст медорам. дӯсти беҳтарини шумо кист? дӯсти беҳтарини ман Нигора ва Юсуф. агар ба шумо ширинӣ ва маҳсулоти шириро пешниҳод кунанд, кадомашро интихоб мекунед?
шир. агар ба шумо 10 то қанд пешниҳод кунанд чанд тоашро мегиред? 5 та. барои чӣ? як та барои худам, як та барои модар, як та барои падар, як та барои Нигора, як та барои Юсуф. пеш аз хоб кардан дандонҳоятонро мешӯед? бале, ман мешӯм. шабона соати чанд хоб меравед? шабона соати 10. фарзанди шумо кадом фаслро дӯст медорад? бисёртар фасли зимистонро дӯст медорад. аз мевагиҳо кадомашро бештар дӯст медорад? банан, себ. аз сабзавотҳо чӣ? аз сабзавотҳо сабзӣ. мегӯяд ки модарҷон агар ман сабзӣ хӯрам қадиман тез баланд мешавад, ман зур мешавам. оё писаратон қаҳролудаст? не. ранги дӯстдоштаи писари шумо кадом аст? сурх ва сиёҳ. кадом намуди тӯҳфаро бештар дӯст медорад? тӯҳфа бозичаҳоро дӯст медорад, шириниро инчунин. агар шумо ба ӯ китоб ва телефонро пешниҳод кунед ба фикри шумо ӯ кадомашро интихоб мекунад? китоб. бисёртар мо мефаҳмонем ки телефон зарар дорад, ба организм зарар дорад. агар бисёр телефон бозӣ кунӣ чашмонато зарар мекунад ва ту хонда навишта наметавонӣ. барои кӯдакатон китоб мехонед? бале, ҳар бегоҳ пеш аз хоб ман ва падараш ҳам инчунин китоб мехонем. ӯ чанд афсона медонад? се афсона медонад. афсонаи бузаки ҷингилапор, калабок и баъд афсонаи красная шапочка. бисёртар бузаки ҷингилапорро нағз мебинад. писаратон ҳайвонҳоро дӯст медорад? ҳа, дӯст медорад. бисёртар гурбаро. дӯсти беҳтарини ӯ ки аст? бале, дӯсти беҳтаринаш ки бе онҳо наметавонад, ҳар бегаҳ бояд онҳоро бинам, қатиш бозӣ кунам. Юсуф ва Нигора. агар шумо ба ӯ ширинӣ ва маҳсулоти шириро пешниҳод кунед ба фикри шумо ӯ кадомашро интихоб мекунад? маҳсулоти шириро. агар ба ӯ 10 то қанд пешниҳод кунед ба фикратон чанд тоашро мегирад? ба фикрам ки барои худаш бошад якто мегирад. ҳама вақт чизе ки мо пешниҳод кунем, чӣ қанд бошад, чӣ бозича бошад, фақат мегӯяд ки модарҷон, очаҷон барои рафиқомам намегирӣ. ҳамин хел мегӯяд. ба фикрам ки ҳам ҳаққи худашро бо рафиқонаш мегирад. пеш аз хоб кардан дандонҳояшро мешӯяд? ҳатман мешавад. шабона соати чанд хоб меравад? соати 10. шумо кадом фаслро дӯст медоред? ман тобистонро дӯст медорам. кадом меваро бештар дӯст медоред? банан. аз сабзавотҳо чӣ? сабзӣ. оё шумо қаҳролудед? не, ман қаҳролуд нестам. ранги дӯстдоштаи шумо? ман ранги кабудро дӯст медорам. кадом намуди тӯҳфаро дӯст медоред? бозича. агар ба шумо китоб ва телефонро пешниҳод кунанд кадомашро интихоб мекунед? китоб. барои чӣ? барои ки вайдона мекунад. барои шумо модаратон китоб мехонад? не. чанд афсона медонед? 3 та. кадом ҳайвонро дӯст медоред? шер. дӯсти беҳтарини шумо кист? иброҳим. агар ба шумо ширинӣ ва маҳсулоти шириро пешниҳод кунанд кадомашро интихоб мекунед? ман маҳсулоти ширинро интихоб мекунам ва бисёртар сметанаро дӯст медорам. агар ба шумо 10 то қанд пешниҳод кунанд чанд тоашро мегиред? 2 та. пеш аз хоб кардан дандонҳоятонро мешӯед? албатта мешавам. шабона соати чанд хоб меравед? 10. фарзанди шумо кадом фаслро дӯст медорад? фасли тобистон. аз мевагиҳо кадомашро бештар дӯст медорад? мева, себ, банан. мева дӯстдор аст писари ман.
аз сабзавотҳо чӣ? сабзӣ. оё писаратон қаҳролудаст? Не. ранги дӯстдоштаи писари шумо кадом аст? Кабуд. кадом намуди тӯҳфаро бештар дӯст медорад? ҳамун либосо ва қаҳрамонои афсонавӣ. агар шумо ба ӯ китоб ва телефонро пешниҳод кунед, ба фикри шумо ӯ кадомашро интихоб мекунад? ба фикрам телефон. барои кӯдакатон китоб мехонед? бале. ӯ чанд афсона медонад? ба пуррагӣ 3 афсона медонад. писаратон ҳайвонҳоро дӯст медорад? бале. бештар кадомашро? шер, паланг. дӯсти беҳтарини ӯ кӣ аст? ҷалил иброҳим. агар шумо ба ӯ ширинӣ ва маҳсулоти шириро пешниҳод кунед, ба фикри шумо ӯ кадомашро интихоб мекунад? шириро на он қадар меписандад. ширинӣ. агар ба ӯ 10 то қанд пешниҳод кунед, ба фикратон чандтоашро мегирад? 5 то. пеш аз хоб кардан дандонҳояшро мешӯяд? албатта. шабона соати чанд хоб меравад? соатои 9. тамошобинони азиз, инак даври дуюми намоишамон низ ба анҷом расид. бубинед, ана ин холҳои ҳосилшудаи иштирокчиён. бале, фикратон дуруст. дар барномаи имрӯза бо холҳои зиёд Искандар ва модарҷонаш ғолиб омаданд. шуморо барои ғолибият муборакбод мегӯем. хеле шодем, ки имрӯз дар барномаи ману модарам фаъолона иштирок кардед. мо хеле шодем ки имрӯз моро ба ин барнома даъват намуданд. мо пештар аз ин барномаи ману модарамро тамошо карда будем ба воситаи оинаи Нилгун ва бо тайёрии ҷиддӣ омадем бо писарам ба ин барнома. хушбахтона мо ғолиб баромадем ва мо инчунин падару модарон кӯшиш мекунем ки фарзандони худро ба хубтар тарбия кунем, то ин ки дар пешравии ҷамъият ва давлат саҳми худро гузоранд. бинандагони азиз, албатта барнома намоиши қувваозмоӣ нест, танҳо санҷиши муқаррарӣ байни модару кӯдак аст. хайр, то боздид.